дуо мекунем ки тоҷикистон бура. Мо умед дорем мебара тоҷикистон ба пеш. мо мехоҳем ки тоҷикистони мо ҳама вақт ба пеш бошад. Команда испанияро иншоалло мебарад. мо умед дорем ки тоҷикистон испанияро мебурад, тоҷикистон ба пеш. Ман боварӣ дорам ки тоҷикистон бурд мекунад, тоҷикистон ба пеш, испанияро мебурад. новобаста аз он ки тими миллии Испания чӣ қадар боқувват аст ва ҷаҳон мешиносад мисол Испанияро бо футболи хубаш, аммо ман ба тими миллии Тоҷикистон боварӣ комил дорам ва бо боварӣ гуфта метавонам ки мо пирӯз мешавем. Тоҷикистон ба пеш. ман аз ин интизор дорам ки ҳатман тоҷикистон бурди худро ба даст меорад ва ҷои аввалро мегирад. тоҷикистон ба пеша. ман интизор дорам ки ғалаба кунад тоҷикистон, аммо фикри худам ина ки бозӣ бо ниче тамом мешавад. тоҷикистон ба пеш. тоҷикистон ба пеш. мо интизори он ҳастем ки ҷумҳурии тоҷикистон ва испания хӯрӣ меояд. тоҷикистон ба пеш. ва бозие ки иншом бар зидди тими мунтахаби Испания баргузор мегардад, мо боварӣ дорем ки тими миллии мо ғалаба мекунад ва номи Тоҷикистонро бори дигар дар арсаи байналмилалӣ ба нам бардошта футболи тоҷикро дар ҷаҳон маърифӣ мекунад. Тоҷикистон ба пеш.